рӯзи 26 апрел муовини раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон полковник Сулаймон Исозода дар як маросим дар толори донишкадаи энергетикии Тоҷикистон дар ноҳияи Кушониён ба донишҷӯи соли сеюми ин мактаб Зафари Нуралӣ барои корнамоияш барои наҷоти ҷони як духтар медали ҳамкорӣ дар самти ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи мулкиро тақдим кард. бино ба иттилои нашршуда дар сомонаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон Зафари Нуралӣ рӯзи 19 апрел соли равон сокини шаҳри Норак Шабнам Сафароваи 22 соларо ки ҳангоми сайру гашт дар соҳили канали ҷайҳуни ноҳияи Кушониён аз беэҳтиётӣ ғарқ шуда буд наҷот додааст. бино ба омори Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз аввали соли ҷорӣ дар кӯлу дарёву каналҳои Тоҷикистон аллакай дасти кам 17 нафар аз ҷумла 5 кӯдак ғарқ шуданд. ин ҳам дар ҳоле ки мавсими обозӣ ҳанӯз оғоз наёфтааст. рӯзи 26 апрел тахминан соати 11:56 дар қаламрави деҳаи Зинги ҷамоати Қалъаи Хумби ноҳияи Дарвози Тоҷикистон дар соили Дарёи Панҷ сокинон ҷасади як марди шахсияташ номаълум зоҳиран 35 соларо пайдо карда ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супурдаанд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон хабар дод ки тафтишот муайян кард ки ҷасади ёфташуда ҷасади шаҳрванди Гулобиддин Валади Муҳамаддин сокини Ҷумҳурии Исломии Афғонистон буда тақрибан 20 рӯз пеш ҳангоми шикори мурғобӣ аз беэҳтиётӣ дар Дарёи Панҷ ғарқ шудааст. оби Дарёи Панҷ ҷасади ин шаҳрванди Афғонистонро ба тарафи Тоҷикистон овардааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт ҷасади шаҳрванди Афғонистонро ҳамон рӯз 26 апрел аз тарафи кӯпруки деҳаи Рӯзвай ба Афғонистон интиқол доданд. Тоҷикистон бо Афғонистон 1370 километр марзи мустақим дорад ки саросар рӯи як дарё мегузарад. ин дарё дар болообаш 5 ном дошта баъди ба он рехтани руди Вахш Амӯдарё ном мегирад.